ассалому алейкум. ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ, имрӯз 7 октябри соли 2023 мебошад. Қарор дорам дар хонаи худам шаҳри Душанбе. ва сабабе ки чанд рӯз шуд ман навор напартофтам, ягон навори нағзам набуд. қарор кардам ки як аз дарахтҳои анори худам як навор ба шумо партоам, нишон диҳам ки ин анор хунук задагӣ буд ва ман тоқат карда набуридам аз бехаш. дидам ки дуюм маротиба барг кард. Дуюм маротиба не, якум маротиба барг кардам, лекин гули дертар гул кард. аввали июн буд гул кард. ва анор баст. ва анор бениҳоят бисёр баст. инаша бидед. дарош аллакай ранг гирифтааст, дидед? аллакай пухта истодааст. инаш калон. акун калон нашуд. албатта 150 то 200 грамма шуд. соли гузашта 800 грамм шудагӣ буд ин анор. ва инро бинед чӣ хел бисёр баст. ҳамин гули дуюмаш намерехтааст. гули дуюм не, гули баъд мекардагиаш, яъне инош майда шуд. ҳамин се борин шуд инош. дар он ба калонаш асоси пеш калонаш манаҳо болода чорқушашам ҳаст. акун чӣ хел мепазад ман намедонам. пухт вақте пухт мо ҳатман бурида навор карда ба шумо нишон медиҳем. ана инҷа неки сал калонтарош шудааст. анҷа сал калонтарош шудааст. 6-7 калонтарош шудааст. инаш кафида иштааст. акун неки дарунаш камтар сиёҳ шудагӣ. не тоқат намекунам. биёед якташа меканему мебурем нишон медиҳем ба шумо. ҳозир ана ҳаминаша меканам ман. мебинем чӣ хел мешудааст. ана ҳаминаша канда бидем кани. ана ҳамдиёрони азиз, ман буридам анорро шикастем. набуридем, шикастемша. бинед ин анор чӣ хел анори калондона ҳаҷмаш. ҳозир сурхтар, чунки ин дер бар кард, дер гул кард. барои ҳавай дертар пухта истодааст. ин анори шириндона ва донаш сиёҳ мешавад. ҳолиам бар вақтарак ман кандамша. ҳозир нордон шудаем. ширин турушак шудагӣ. як моҳи дига ин иста бо ман ба шумо нишон медиҳам. ина бинед чӣ хел хушрӯй аноро. ҳамин аноро худо хоҳад як моҳ пас бениҳоят ба мазза шуда мепазанд. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворча аз дарахти анори хонаи ман. бо инаш хушрӯйтар шудааст, дидед? ина бинед пӯсташ сабз, инро бинед пӯсташ сурх. ҳардушам як дарахт. сабз барои ин ки соя буд, офтоб намерасид. худо хоҳад ана ҳаминаш бениҳоят оли ширин мешавад. ана ҳамин барое ки ҳам офтоб мерасад, ҳам ғизо бисёр мегиранд. аз офтоб нағз мешавад. дар бехаш ман пору партофтагӣ будам, дору партофтагӣ будам, об додам, ғизо додам. мана ин қадар баст. бениҳоят бисёр баст. майда бисёр бастагӣ. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворча аз анори хонаи ман. агар маъқул шудагӣ бошад ба делитсия кунед. илтимос.